Ассалому алейкум бардару. Мошина навбатӣ Opel Astra J. Солаш 1999. Объем мотор 1.6. Ҳуҷҷатҳо то охири сол. Балонош дар ҳолати хуб. Нигоҳ кунед бардару. Арбача дар ҳолати хуб. Бо ба устоотон омада бадил фри. Бубинед, маъқултон меша харидорӣ мекунед. Ина бардару видео ахир мошин. Ҳолати салоншо оз нишон метем бардару. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Ҳолати салони мошин. Ина бардару бибинед. ҳолати пеши мошин. Мо реклама кардам, аз шумо ба усто омада дида харидам. Стеклоподъёмник. Ина бардару сигнали ду тарафа дошта, хе пробеги 1.4, кондиционер дора бардару. нархи мошин бардару 57000 сомон, дигар савдо намешавад. Лайкора фаромӯш